Салом, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали Арзанда. Имрӯз рафтем хонаи очамшон. Дина рафтам як ним соат шишта шиден хурда мон. Ним соат шишта жалоба кардан ки намебиёи хона, шабхора умуман наомадести. Як рӯз биё исто, баъд мери гуфтанд. Бо дилим нашуд, бо имрӯз гуфтам хай пага саҳар каси небиём. Дина намондам, гуфтанд ки не намери, гуфтанд. Ман гуфтам не, хона курпачаҳо берундан, гуфтам офтоб кардаги барои ҳамин равам. Ман да бинен тамошобинони гиромӣ чӣ хел тут инҷида рехтай заминда аллакай тутам хел пухтай. Ман ин дарахти тут набинем чӣ хел рехти аз заминда. Зер наку ҷонона, зер наку убола. Ягон простин бошад ба ҳазур чинишона. Зер накунен, охи бо даруниамон туто каси зада мебиёд Нилуфар. Имрӯз ҳаво салқинак, хушрӯ, соат 10 шудестай. Мо оста-оста ба ҳазур рафтестем. Ман дидам ки ҳаво хеле хушрӯ, салқин. Барои ҳамин ба ҳазур гуфтам мебурам. Корома буд мекунам ва мебурам гуфтам. Мана Нилуфар мондастум якта даст кати коляская ҳай карданда, сиёшалакай вазбин шуда тела доданда. Кай попош кати верадам нағалтен бо. Да, бро хе. Бро матра нигоҳ мекунам. Бро. Да. Ого. Анҷа бил ва чӯҷача дорад, чӯҷачаша бинан. Вот маленький ша, диди вот. Маленький дорад, чӯҷачаш. Диди онаҳа? Маленький такой желтенький, да? Бинан чӣ хел хушрӯча. Диди? Собачка. Диди чӯҷачаша бинан? Вот маленький ша, диди? Диди? Ха? Диди? Як соат диди гуфтестам. Инаша бинан. А унҷа диди? Да, ман инҷа бинед чӣ хел гули лола шукуфтай. Вале бо як галаи дига мешукуфад. Якча канем мо. Анама. Чӣ хел хушрӯ. Рафтем. Мо барои ҳамин гули лола шуда истодаем инҷода. Берунам ка шамол. Инҷода ҳамсояҳои очамшон ош кардесам инҷода. Мана соус пишатсем ва ман инҷода ош кардесам. Оши палов. Хонден намоз хона. Анҷа ҳама чизаш. Имрӯз берунам ка шамоли безебки. Ҳозир ами бегоҳи рӯзда шамол шуд. Осмона бинан сипсиё. Нилуфар кӯдако онҷода ҳамашон бозӣ кардестан. Майда ҷӯшида. Нағз мешад, оши хушрӯ мешад. Ман ҳамеша ош сиқ намекунам. Манам намекунам. Манам ош. Ман ҷода дугонаи ман салат тайёр карда, салати капуст. Оли интернетда фақат капуст сабзи андохтӣ. Оли бо бодринг, помидор, бо редиска мекунем я, агар бинем кичкан мекунем. Оҳо, як гала мешад вай? Кам, оли бо кабуҷиё рази каранда. Як гала мешад. Рӯғана дуд кадеста. Не намери, холаш. Ош қати салат мехӯрем. Ай бабаш ҳам ка рӯғани ҷӯша мерезем. Мана салати дугонаи манам тайёр шудак.
ҳозир ош низ тайёр шудааст. ман инҷода ҳамсоя ош кардастанд. мо инҷо салат кардем ва ҳозир дастархон мепартоем. хони дугонамда мешинем. сола мегирем ва мепартоем. хуб тамошобинони гиромӣ, мо инҷо сиёвушкати мана деги оша нигоҳу бин кардастем. ва мана хонаи ҳамсояда мешинем. хонаи дугонамда гӯем тайёр кардем, дастархон партофтему. ҳозир оша кашем, шом шавад, шом хонем ва бироем. шумоям испанд. кани испанд дуд кардан шудаен? небинен очам чиқал помидор в собственном соку худашон кардагӣ. небинен дар нашта помидор, ин соки помидор ҳаст, ҳамқал бамазза ки мана тамошобинони гиромиам. мана ин косада гирифтем, мана помидоррош ҳозир ош катем. ҳамақа сир хушрӯ. мана ошкашӣ биромадастем. апай Мадина, кани шумо сари дегда гӯштоша хин мохӯремава? ҳавая мегум охир ки мегум ихи гӯштои да болои тахтача хушрӯҳак мондияну бирафтем. ин табақи вая субҳона ин шта нашта ношта завтра пробада. мегум намекафаде. мана ош тайёр. нишолло بیاید ولی طبق خوشم بیارید دینازا 3 تا بمکشیم دینازا و برو وقت کشوش با شد بگیرم انا вай бисёртар шудаги لگان داشتم بین بیا وای как будто як оши мана ин нишолло вообще маълум нест ки ин нишолло хеле ки ягон чизи вая нишон додистам ман иншалло их стеварс ин хистеварс мана ихеда маълум шуда ранги мороженое бари. тамошобинони гиромӣ, бинен чӣ хел берун шамоли безеб. ужас рости гап мо нав омадем, ҳам хел хона дуромадем ва ҳами хел аҳвол, ҳами хел сар шуда. Немонша даргира ҷон, уна света небинан чӣ хел дарахтор. хайрият ки мо омада даромадем, расидем ва бинен чӣ хел одамо ба зур рафтастанд. ва бинан хайрият инҷа сиёвуш дозадест. ман инҷа шам мондам барои он ки свето нестанд, светора киштанд. намедонам ҳозир ман тамошобинони гиромӣ, бинен субҳи саҳар каде чӣ хел имрӯз дина чӣ хел борон зада буд, чӣ хел шамол шуда буд. аз субҳи саҳар кади ҳама хушрӯ, ҳавои тоза, офтоб биромадастай. ҳамихел хуб тамошобинони гиромӣ, дедамшон ай мачо шир овардан ва ҷӯш бидай. ростика ман ёдам биромад аввал ай дока гузаронамша, баъд андозамша. бинин камтар сиёча дорад. хайр баъд тоза мекунамша. имрӯз чихеле ки субҳи нишон додам, бинин трезо чихел чиркин шудиён ай динанга. шамоли безе, боронам хаза. намедонам тозади чанда борон задак. ман гӯем мо хонада 6 таем, корбор фақат уборка кунем, майда ҳозир ягон хӯрок тайёр кардан дар кор. инҷода Нилуфар вай лега гуфт, бо легаша додам, ман ина ҷамъ кардам, модагӣ будам болода. ҳозир 1 соат шуд қариб Нилуфар лега бозӣ кардастай, ба ман нештам игрушкоя ҷамъ карда. бо мана бобош омадан якта шоколадка оварданша. шоколад мумкин нест хай яке бобош мебиёранша, фақат бобош мебиёранша, ман эхел намегиримша. ана мехел инҷаям офтобаки хушрӯ наз. ман рафта хӯрок тайёр кунам. сиёвуш хобай навхобонумша, сарша шуштум ба хобонумша. рости гап сарша гуфтум намеша, ман хел дуровардумша. вана бозӣ карданда ҳама ҷоша тар карда. гуфтум хай биё якбора саршам шӯйму ба дуроварда хобонумша ба ҳазур. ҳозир Нилуфара низ
обед мекунем ва сарша мешум дуровода хоб мерад. Ана мехал тамошобинони гиромӣ. Вай бо йогурт овардан бобош. Бобош йогурт овардан. Ман вайша надидам. Хелам фақат шоколадка оварди анҷа тамом. Ана мехал. Малышарикам надо многое понять. Как мурлыкать котенка, как кроватку заправлять. Хуб ман ин обед пюре кардастам, инҷа картошка ҷӯш деста, гречка кати ва ина бинен сиёҳуш чӣ кор кардагин йогурта дандонош катиамна шикоф кадаям хеле як тараф мондамша гуфтам баъд мехӯрад хай ягон чизи дигада гирифта. Ва тамошобинони гиромӣ, дирӯз ман вай рафта будам бозори панҷшанбе. Ростика бозори панҷшанбе биёд одам кам буд. Ман сёмка накардам ки чӣ аҳвол гуфта умуман ҳама ҷо қариб ки маҳкам будак. Ва ман асосан бозори панҷшанбе барои памперс рафтам. Гирифтам памперсони беҳад қимат шудаги ҳастанд. Ман вақте ки ман ваяша амин пакеташа гӯем напартам то ки шумо да нишон диҳам ки ин вай чӣ мегӯянд памперс чӣ хелай. Агар ки адам хел памперс бинен нахарен, ростика беҳад бад ҳаста, ям хел безеб ки амин як бор агар кӯдак расво кунад, агар изораш тар мешад, умуман изораш қариб ки ҳама ҷош тар мешад, безебай умуман маъқул нашудак. Рости гап ягон эконом накарда ман ҳамина истифода бурдам ки то ки тезтар тамом шавад, барое ки беҳад безеб буд. Та як рӯз ман дута ҳамин памперс мепӯшондам ки то ки изорчаш тар нашавад. Шаб низ ҳамин аҳволай як памперса шаб мепӯшонам саатои 10-9 мепӯшонам то саатои 6-7 саҳара ҳам хел изори кӯдак тар мешад. Ва мана ин памперс ман аллакай дуюм бора харидестам. Памперси дар ҳақиқат хубай, он қадар бад несте. Ин памперса ман агар ки шаб то саҳара пӯшонамша умуман изорчаҳош тар намешад. Умуман гӯем як рӯза низ ман як бор айн мепӯшонам, як бор шабда. Бо рӯзона сиёҳуш ду бор 2 соатӣ вайда гуворада бастагӣ ҳастай. Нағзай гӯем бад нест. Агар ки вақтое мешавад ки об бисёри бад хӯрад, агар сиёҳуш бисёр тар кунад, агар ҳатман изорчаш тар мешад. Ин нағз ва бо Royal Baby низ ва Royal Baby, Evi Baby рости гап ва ё низ ман он қадар маъқул нестанд. Ай ҳамин 4 намуд памперсе ки ман харидагӣ ҳастам, ай ҳама хубаш ана ҳамин пампер ҳаст. Лекин ин арзонтар ҳаст. Мана Royal Baby, Evi Baby ва ё амин размери 4аш ҳам хел 80 та дорад вай 120 сомонай. Ин бошад 110 сомон. Аввал ман ина 100 сомон гирифта будам, ина низ 100 сомон гирифта будам. Royal Baby 105 сомон, 106 сомон, Evi Baby кази нархошон як хелай, ҳама хел буданд. Ин бошад 100 сомон буд ва баъд ман ҳамина гирифтам. Тамошобинони гиромӣ, ман ҷорвод кардам. Ҳеҷ чида набуд, фақат ҳаминда кардам. Ҳама хел хушрӯ хоб рафтагӣ чӣ хел сахт. ҳам ба мазза шудагӣ кем хел. ҳозир холодильникда намемонамша, истад бегоҳӣ я бора ужин мекунем, баъд холодильникда мемонамша. Инҷа вақте ки шир андохтанда камтар рехтак намехел. ҳозир бошад ман камтар уборка мекунам, ҳама ҷо расво шудагӣ, кӯдакон ҷуда. Камтар я бор палисос мекунам, тамом. Бегоҳӣ рӯз шудагӣ мекунам.